Эй, гора бишкун. Чиба? Каратина. А? Каратина. Бия бишкун та гора. Каратина. Таджики! Таджики! Таджикистан! Папеш! Всем ассаламу алайкум. Мир вашему дому. Процветания и терпения. Каждый таджик в душе бродяга. Живите, таджики, без напряга. Вы не преступники, вы элита. Пускай знают, суки, достойного таджика. Ассаламу алайкум, брат. That way. Yeah. Big Daddy, go get it on Macy Gray. Yeah. Raindrops, drop top, drop top. Smoking on cooking the hot box. Cookie. Fucking on your bitch, yeah, thought, thought, thought. Deseada y la baila y la goza y la canta. Привет. Привет. Как тебя зовут? Стой. Андрей. Да, какой Андрей? Как тебя зовут? Серьезно, Андрей? Не похож, что ли? Конечно, нет. Андрей, Андрей, хей. Да тебя не Андрей зовут. Меня зовут Сайнакардин Джун. Я с этим не смогу бит сделать. Извини, конечно, у меня не получится, родной, прости. Невозможно! Во, во, сказали, Сайнакардин Джун. Еще раз, как? Сайнакардин Джун. Сайнакардин Джун. Сайнакардин. Да, имя по-узбекски. Сайнакардин. Дин. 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 Ну, блин, я по-другому не смогу. Друзья, спонсором сегодняшнего ролика является букмекерская компания 1xBet. Чтобы подобные видео выходили чаще, переходите по ссылке в закрепленном комментарии, регистрируйтесь на сайте и получайте 5000 бонусных рублей по промокоду HAZL. No, God! No, God, please, no! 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 номаша фаромӯш кардем. Номи шумо чия, бародар? Номи ма? Тарзан. Тарзан? Номи шумо чӣ? Номи ман Қоғзан. Не, ака, фаҳмидо. Дорогой я шакару. Кадому шака? Дымчош, я? Бай, чӣ фоида дора, яка? Датчики гаммы фрурам. Микробои даст ҳама, микробои даст ҳама кишон. Бо чӣ фоида дорад? 3 сол шуда лойбоӣ дорӣ. И сафедӣ дора, хок дора, лой дора. Ҳофиз, и патинкара чанд сум харидӣ? Кӯи сибиёр размери чанда? Ку чанд сум харид беши патинкара? Паат по тавша бӯи хар мекунад паат по. Хе паат мегӯ дар по. Хе бра буш пота. Хез. Гӯш кун, ашконат мерезад, дигар надорам ман аз паси ту 100 сол, дигар нестам ман. О, Ахмед, тез ки ду гамбургер самовой бизай. Алло, ассалому алайкум. Доставка овқота. Тез тайёра, тухмакотон қаторак моемо. Заказ мура қабул кидода. Мекунам, ҳа. Я порсо тала, ду коса сиалаф, чакакати. Ҳамаша печон ба 82 биё, доми бари садӣ. Не, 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 бародар, шумо дигар сухан доред. Мо пицца дорем, гамбургер, чизбургер ва Пи, пицца, бургер, ихе боша, иди нам бурак. Ке занг задистай? Алло, ассалому алайкум, брат. Салом алейкум. Братҷон, ҳам номерот маъқул шида, намефурӯшиш? Не, бародар, намефурӯшам. Охир, як номеро ман ягон золотой ёки серебряный набоша, ки ман фурӯшам. Яъне гӯш кун, брат. Иди, шуморо муборак. Мардум, хушхабар, Шоназар аз қишлоқи Шул Тойота Карола гирифтай. Фристайлои гарени ҳиҷа қати тағай алек мехонам ҳама вақт маъне дора репм бидон бародари ман агар боши душман як бори дига мехонам ман бода ҳаққатан удов термосу чойники кетчупа прикол кардем ман нафаҳмидум баламболен идов мехонам давро ба ташкаи холӣ. Мурдум айхандара, ба худо ранги говӣ. Ташкаи холӣ э таҷикистани уста хидр я балаболи. Я гӯшка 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 я. На самом деле кайф кайфи ту. На ақл дорӣ, на тамиз. Ана гӯш када, гонаҷонон, ман феъли рафторма дар ту мефаҳмонам. Вақте ки ай кор омадам, дидӣ ки чеҳрам хандонай, чандил ростай, бидон ки настроениям зурай. Вақте ки ай кор омадам, дидӣ ки рожам турушай, чандил каҷалай, бидон ки настроениям нест. Фаҳмо? Фаҳмо, фаҳмо. Мардакҷон, гапҳо тамом шид. Анаку мара гӯш кун. Вақте ки ай кор омадӣ, ҳамин ки дидӣ ки ду дастам дар пеши бармай, бидон ки настроениям созай. Агар ки ай кор омадӣ, дидӣ ки ду дастам дар миёнмай, бифаҳм ки настроениям нестай. Хитам задагиям, кепкатам. Фаҳмо? Во дадулут. Спасибо за просмотр и дальше ба тоҷикӣ мегӯем: подписаться кунед, занҷироқа биҷиқену нарчилика бардорем. 361 волта райдер ванилен подарка да дуруни торта басои бузбала баробари гӯш кардани раб наҷим бакала адреналин дар мағзи сарам баробари задани бигма.